Ин хонуме, ки шумо, дӯстон, мебинед, нигаҳ кунед, ки чӣ хел салтои беҳад хуб мезанад ва дар ин дунёи ҳамин бозӣ якумин одаме, ки дар бозӣ ҳамин хел салто мезанад. Нигаҳ кунед, бародаро, ки дар боулинг чӣ хел ин мардак ҳамун сақаро мепартояд, ки худаш ҳамин кори кардагиш аждат намекард, ки ҳамин хел кор мекунад. Ай дили худаш мепартояд, вале нигаҳ кунед, ки чӣ результат метавад. Дӯстон, нигаҳ кунед, ки чӣ хел дар ин бозӣ и тӯпе, ки барои теннис истифода мебаранд, чӣ хел дар куҷо меистад ва бозии инҳо аз аввал сар мешавад ба хотири як тӯп, ки дар тур меистад. Дар ин ҷои боксёр чӣ кардеста, бой бировардеста. Нигаҳ кунед, ки ҳамраш мушт равон мекунад ва ӯ ҳатто ҳамраш мушт равон накарда, ӯ нағма мекунад. Дар ин ҷо нигаҳ кунед, ки тӯпа вақте ки мезана, меравад дар болои гудак задания, вале падари ҳамун гудак тӯпа меқапа ва ҷони фарзандша наҷот медиҳад. Хит кунед, ки тӯпаи чанд қад дурӣ меқапад. Дар ин ҷо ин варзишгари теннисбоз, нигаҳ кунед, ки вақте ба қафо меравад, фигураи ҳамун занака меқапа, то ахир сар наметавад ва вақте бозӣ боз сар мешавад, ӯ давом метавад коша. Дар ин ҷо, дӯстон, нигаҳ кунед, ки вақте бозӣ тамом мешавад, бозии футбол, ва судяҳо ва ин судяе, ки мебинед, ба ҳамин судяе, ки занак аст, ба ӯ яъне чала ҳадя мекунад ва ӯро ба издивоҷ мақсад даъват мекунад. Дар ин ҷо, дӯстон, нигаҳ кунед, ки Кристиан Роналдо чӣ хел як соперникча, яъне ҳамун футболда ёрдам медиҳад. Дар ин ҷо, бародарон, нигаҳ кунед, ки як ёрдам дига аз тарафи варзишгар ба варзишгари дигар, вақте ки инҳо давида истоданд ва ҳамраҳаш меғалтад ва ӯро мебардорад ва ҳамроҳӣ мекунад, яъне то ахири давр мерасонад. Дар ин ҷо нигаҳ кунед, ки дар камераҳо, ки дар футбол шидагия, нигаҳ мекунанд, як кӯдак спиннерро дар болои сараш тоб медиҳад. Дар ин ҷо, дӯстон, нигаҳ кунед, ки ин кӯдак фанати ҳамиай ва дар ҳамун аъзояш ба мушту шата мезанад. Дар ин ҷо ҳам, дӯстон, нигаҳ кунед, ки чӣ хел тӯпа мезананд ва тӯп омада бар сари ҳамин мард мезананд ва хӯрокҳое, ки дар дасташ дошт, онҳо ҳамаи дар рӯи ҳамин мард мерезанд, яъне аз гирифтани тӯп пушаймон мешавад. Хуб, дӯстон, ин наворро нигаҳ кунед, ки хай ман маълумот наметиҳам, худтон мефаҳмед, бародаро, нигаҳ кунед. Дар ин ҷо судя ба ҳамин варзишгарон қонуну қоидаи бозиро фаҳмода истодаанд ва ин як варзишгар судяро буса мекунад. Дӯстон, нигаҳ кунед, ки ин варзишгар дар ҳамин ринг чӣ хел шоу ташкил мекунад, ки бо нағмабозӣ ҳарифи худро мағлуб мекунад. Ин хел салтозанӣ, дӯстон, танҳо дар бой без правил рух додааст, ки худатон тамошо кунед, дӯстон. Дӯстон, нигаҳ кунед, ки ҳамин духтаре, ки дар қафои ҳамин варзишгаро истодагианд, чӣ хел бо нигоҳи хеле ҳам бад ба ин варзишгарон нигоҳ мекунанд. Хуб, дӯстон, худтон нигаҳ кунед, мефаҳмед. Ин духтар дар бозии футбол пива хӯрдеста, ки ва инро дар камерае нишон медиҳад, яъне дар телевизорҳои стадион нишон медиҳанд ва пиваро ба ҳамроҳаш метаҳад. Баъд мефаҳманд, ки ин ҳамроҳи худшон нест. Дар бозии теннис, бародаро, ин хел мезанад ва ин кӯдак медава тӯбро гирифтанӣ, вале дар ин ҷо бозӣ тамом нашудааст. Ба хотири ҳамон кӯдак бозӣ аз нав сар мешавад. Дӯстон, нигаҳ кунед, ки волейболист ба мухлисонаш чӣ ҳадя мекунад. Хуб, дӯстон, видеои имрӯзаи мо ба фарҷом мерасад. Дар канал подписаться монед ва ҳамун лайка биҷиқем, ки то подписка худаш тоқа набоша. Бародаро, раҳмат ба одамое, ки ба канали мо подписаться мекунанд, яъне ба мо кӯмак мекунанд. Хоб, бародаро, то видеоҳои оянда, видеои навбатӣ, ки дар рӯи экран мебинед, интизор бошед. Борони морҳо.